ҳами бархата бовар кунен медонен қариб рӯзе нестае ки мара напурсанд ки ҳами модел бо кай мебиёя. ма корвонда навор гирифта будам. Ина марамад ирӯз парвинашоп омадагим овардай парвинашопам мисли ҳар вақта арзон мана ҳамин чиз 1500-1600 сомон дар парвинашоп бошад 1300 сомон 1300 сомон. ина марҳамат машмуда ҳози нишон битимда чихе вайш хушручая манам хел корои дасти рафтагай муҳрош фасон бадиҷада бархат бисёр овардагай парвина. И глория яй ина ҳа и бренди глория чанд смай глория 200 ина ваи новинкаш и комбинирований будая мана марамат тамошобино глория ҳамаш кори дасти рафтагай. баъд халатои фаиза омадагиай оригинало марамат 1200 сомон. ҳози май наздик шумода нишонтон битимда ира бинен охи чихе духтагай чихе хушрӯвай 1200 сомони дига цветошам мебиёя ҳа мана марҳамат инай моделшам хушрӯвай глорияя ичам плай ирам 2000 мана варианти фасон 2000 ана баъд нигоҳ кунен айнаи қафошай диден духтаро корои дасти гуфтистам сангчои оригинал ина бинен чихе хушрӯвай айпеш бо аҷоиботай мана марҳамат бархтои фасонам дар кортон бошад дар иҷа меёбен. инаи бархтош боша глои нав ҳамаи цветош ҳастай нависен бо расмоша мепартоя расветкои навш бо раҳдай тамошобино нархаш 1300 сомон. мана касе да дар корай касе бархат гирифтаняй худаш медона ки ҳамин чиз чанд сумай. ина биёин парвинашоп шумода 1300 сомон да додагай и критоа ҳамё ҳамаш глория ян инаи критоора нигоҳ кунен ҳамаш глория ян духтаро новинка моделай и чанд пулиян 850 сомон 850 материал че ҳарирай 850 иёш че паплинан 700 сомон 700 сомон паплин ҳамаш глория духтаро. ина глория качествои зури зур размер мондагай ина рима бинетишам акция лон кадагиай духтарако биёен марҳамат ина иҷа паплинак дар курайтуна ина ва яко дар курай биёен духтаро иҷада бо духиёям омадагиай тоза дубай талк духӣ ҳама чи ҳастай нависем бо шумода мефаҳмона нархошкати боварӣ дорум ки маъқултон мешавад. ана бор духтаракои хушрӯ арӯсакои азиз духтаро занҳои азиз касе ки туй мерававу туй дора марҳамат дар парвинашоп материалои дубайский оригинал омадагия нигоҳ кунен аз сеточни сар карда то бархту дигару дигар борош ҳамаш бори алманалу регалай марамат бархтои регал ина каседа дар корай биёен аз 1500 сар мешавад то 3500 то 3400 сомона бори ваяй эксклюзивай духтаро ҳар ҷода нестай ёзи ма шумода чанд моделакша нишон метам ина материалои фасон нишонте мегуфтен ина духтарако хай парвинашоп ахтунам медонен алакай медонен ина амёя французскиё иёя французский мана марҳамат духтаро хушрӯ ҳози нишон метам ҳози ҳамаша нишонтон метам духтарако агар наворода хушрӯ надида бошен ку эам қабархташ хушрӯвай паташ марамат наворода агар хушрӯ дида натонистеста бошед нависенша расмоша партоя ё ки биёен аз наздик бинен буракоша аҷоибот оригиналай ина марҳамат беҳад фасон ҳамаш гулои нав ҳамаш гулои новинка ина нигоҳ кунен духтарако хеле ва якошам аста металлико ина хеле металликои амбре омадай ина металликои амбре омадай модели нав тамошобино марамат дар кортон боша чанд цветни цветчам хушрӯ будай чанд расветкаи фасон дора ина чи хеле гуфтам аз ами 1500 сар карда то 4000 материал меёбен мана ина кора бубинен охе инами ҳамаш кори дасти рафтагиай ина арӯсакои азиз бори бепаделка бори ина ба дилпурӣ биёен барое ки парвинашоп худаш бор мерава миёра кам миёра чинда миёра бори оригинал марамад ина бе паделка биёен харидорӣ кунен бори оригинала аз парвинашоп ё ки нависенша доставкатон куна иҷа ҷои арӯсоя бовар мекунен немҷада ҳам материалои хушрӯ меёвен ҳам халату появзолу сумкаву шарфу ҳамаи чи ҳатто медонен пастелни билёву дастархону дигару дигар читонам овардагиай ина ба ҳазур мебиёен тамошо мекунен мебинен харидорӣ мекунен ина ҳамёяи закиякҷон анай материало металликои закия ном доштай тамошобино дидена хушрӯ будай некен бори нав марамад аз инам ҳастай
дархост кунен, доставкатон мекунам. Ира бинен. Аҷоибот. Тамошобино, марҳамат, бори эксклюзив, бори оригинал мекофтен. Биёен духтаро Парвинашоб дам қадар боракҳои фасон бисёр омадагай. Ози якта ба якта нишонтон метем. Ва иқа хушручаяй. Ина материалош аз ами 1500 сар мешавад то 4000 сомонара материал овардагай. Бори оригинали Дубай навомад. Ай бор ҳаваят дар алма омада шумо да нишон додестам ки бинен духтарако. Марамат бинен чиқа хушручаяй борош. Арусако, духтарако, занҳои азиз, ина барои туй кирта гирифтанӣ бошен материали оригинал. Пеш Парвина биёен, ина борош омадагай. Ҳамаш моделҳои фасони хушрӯ омада тамошо карда харидорӣ кунен ё ки нависен доставкатон мекунад. Амиру занг задан ки Парвинашоб бор овардай рости ма барои нами либосои мактабишон омадам. Нигоҳ кунен либосои мактабӣ овардагай Парвинашоб хитон чи хеле медонен чиқа борои эксклюзива рафта худаш ай Туркия у Дубай чинда меёра. Ина барои занҳо пояфзолу пастелни бильё киртаву румолу ҳама чи дошт. Ана ки либосои мактабиам овардай. бовар кунен ки материалош тамоман дига хеле ҳам хушрӯай ки фарқ мекуна. Качестваш беҳтарин. ҳам сарафанчик чанд намуд овардагай. Духтаро нависем бо расмоша мепартоятуна. ҳам ини хел двойкачо овардагиай. Мана бинен чиха хушрӯчаи удобни. То аями синфи як то 14 солар размер аста. Баъд инчунин анамхе кофтичко овардаган. Мана турецкиёи оригинал тамошо бино. Барои маълумоти бештар метавонен ки худашда бинависен. Интихобш зиёдай тамошо бино. Костюм бурукам овардагия на бачаги. Мана ҳам духтарона овардай, ҳам бачагона овардаgai мактаби. Марамад рақамош ҳаст. Дар кортон боша нависенша доставкатон мекуна. Ира бинен охе интихобша. Мана марҳамат ё алакай кам монда. Борои ира клиентои доимӣ дора. Ҳами ки омад даррав ами мебиёяну мегирам. Барои ки сифати борош бовар кунед бора чинда меёра. Сифати борош ҳама тарафа. Ина сиёшам ҳастай сарафанчика. Я бора ки хеба қад нишон такиҷон. Ина нигоҳ кунен сиёшам бинен то 14 солар размер ҳастай. Шумо мисол хоҳен биёнед аз наздик як бора мира қапида бинен да тамошо бино. Сифатша мефаҳмен ки чӣ хеле сифатай. Хулоса ина сарафанчик. Баъд инчунин нигоҳ кунен иҷада тамошо бино. Киртои бачагии? Ина киртои бачагӣ, наски, майка духтарона. Ина ҳамаш бори Туркия. Голфи, калготки ҳам хел чизои овардагай. Медонам ки муштариёи Парвинашоб бисёрш мара тамошо мекунанд. Ҳами ки дидан навора мефаҳманд ки бори нав омадагай. Ина духтарако. Ина биёен борои Парвина омадагай. Биёен ина аз наздик барои фарзандотон дида харидорӣ кунен. Ҳамаи чи дафъ овардай барои шумо ки мисол ба як омадагитон ҳам хитонда бигирен, ҳам барои фарзандотон бемалол ина ба баҳазур пушонда харидорӣ кунен. Ман шумо да медонед чӣ нишон метам духтаро хушрӯ тамошо куненда. Ина мино турецки оригиналай Парвинашоб овардай костюму бурук. Ай синфи як сар карда то синфи 11 ҳастай. Бовар кунен ку духтаро ҳама тарафа материалш фарқ мекунад. Духча бинен чихе аккуратнаи хушрӯай. Марҳамат ина тройкачои фасон. Бурук дора, костюм дора, костюмча дора. Материалша ина биёен аз наздик инам қапида бинен хитон мефаҳмен чӣ хеле борай. Ду цведа омадагиай. Мана серишам тёмно-синишам. Дар кортон боша нависен доставкатон куна ё ки биёен аз наздик бинен борои навш омадагай. Иҷада сарафанои духтариам омадагиай. Ини хел двойкачои духтарӣ, кофтичка барои бачаҳо нигоҳ кунед. Костюму бурук, рубашкои фасон, так пушо, майкаву, голфику, наскиву ҳама чи овардагиай. Марамат бор навомад. Обуфам овардагӣ? Чихенас дидена обуфам овардагай пояфзолам барои писаракотон барои духтаракотон турецкиёи оригинал аз Парвинашоб метонен харидорӣ кунен. Духтаро хутон медонен ку Парвинашоб инами чӣ боре дора ҳамаш борош хеле ай чинда худаш мерава. Мисол чинда кам меёра ай ҳар якташа бори эксклюзив меёра. Марамат успед кунен биёен бинен харидорӣ кунен. Ма рақамашона мемонам барои маълумоти бештар бо худшонда занг занену ҳам суҳбат шавен. Бори Дубай омад расид. Маям омадам ки шумо да нишонитим нигоҳ кунед духтарако борои фасони эксклюзив. Ино шифонои Дубая ҳам шифониш ҳастай, ҳам кам шифонш ҳастай. Нархоша нигоҳ кунед духтаро ҳамаш кори дастӣ рафтагай. Ҳами чиз 1500 лекин шумо да 800
799 сомонда метиян. Ина марҳамат каседа дар корай дарава как парвинашо биёен бигирен ки тамом нашава. Озима шумода нишон тимда духтарако. Як бора как бинен расветкош бисёр айҷада. Мана бинен чихо хушрувай. Ҳамаи ҳами 799 сомони. Вай ҳами зарда як бора как ҳуйкнен. Ози цвеча я бора нишон тим ҳами ҳам нахай. Ина иш цвеча, иш цвечш бухшвай ҳо ира нишон тим. Мана духтарако ва ира бинен. Хохшучаяй. Марҳамат бурд мекнене. 799 сомон шидагай. Леки 1500 материал ая. Мана нависенша бо биёен хитон аз наздик бинен. Баъд ана хел паплинакои оригинал овардагай. Инора чанди кардагӣ ту? Ана 700 сомон кам нест ами дар маҷо. Ина 550 сомон. Парвинашо биёен духтаро буракои фасон бисёр дора, бисёр овардагай. Биёен бинен харидорӣ кунен духтаро арусако келинчако иҷа ҷои шумояй. Ана баъд амирам нишон тиҳен сеткаи фасон ира якнимта кади? Пеш чанд сум буд ин? На 2500 сетка 1500 сомон шидагай тамошобино. Ина марамад метавонен омада инами бороша аз наздик дида харидорӣ кунен. Бора бинен чихо бисёра материал ҳамаш эксклюзивай ҳамаш нав омадагай. Успет кунен биёен харидорӣ кунен. Ҳамқа комплектои фасон бисёр омадагай духтаро озимаш мода нишон метиҳам. Бори навинка ҳамаш немхе комплектай мана чӣ модел дар корайтона дар парвинашоп ҳастай. Ина духтарако барои тӯй рафтан вариантои фасони фасон омадагай. Ҳама рӯзода хушрувай ҳамина барои тӯй рафтан ҳар рӯза вайда гирен хушру вечерни образда аҷоибот. Медонен ҳами сумко даётон боша 700 сум 800 сум сумкаи холиш буда. Ҳозир бошад акция рафтестай комплект яъне ки ҳам пояфзол ҳам сумка 1000 сомон шидагай. Мана марҳамат модел бисёри баъд омадагай. Ишаишда бовар кунен хушрувай ишаишда хушрувай. Ина каседа дар корай биёен духтарако дар парвинашоп тамоми намуди бурако ҳастай. Баъд инчунин медонен паплинакош бисёри баъд омадагай глои хушру бовар кунен ёшам байш хушру вариантш бисёр фасон. Мана ино паплинои дубайскай ҳамин чиз 700 сум кам нест лекин ози як тарафтестай чанд карди 550 сомон. Мана ина ира нархоша хутун медонем духтарако марамад барои маълумоти бештар баъд борош ҳамаш эксклюзивай борои фасонай. Ина бо биёен аз наздик як буракак хутун бинен баъд харидорӣ кунен духтаро. Кани ипекама ҳаста ипекошам ҳаст духтаро. Ина 600 сомон ипекои турецки ай. Ина турецки ипекакои фасоншам аднатони оригиналш духтаро марҳамат. Учебни болиштора мепурсиден духтарако ортопедически нигоҳ кунен турецки оригиналош омадагай. Марҳамат метавонен нависен шуна иҷа чанд намучая нависен бош мода мефаҳмонан чӣ хелияй марҳамат беҳад болиштакои фасон падушкои хушру. Ана баъд медонен духтарако пастелни билёям омадагиай парвинашобда ҳозимаш мода нишон метам турецки ана пастелни билёшон ҳамаш турки духтаро и тиграка бинен чихе необычни хушрувай. Мана баъд ана ин модел ҳастай эбо и пижама дора катиш чихе наст тамоша бина нигоҳ кунед комплекта бинен ҳам пижама дора ҳам бо ина нигоҳ кунед пастелни билё дора катиш аҷоиб хушру борош дар ҳақиқат ҳам фасонакай бо биёен аз наздик хитон бинен духтаро борои навшон мондай сачоқу бо чия бани халато ҳастай сачоқои хушру ина дамашникош турецкиан сасомони марамад арусако барои шумояй сифатҳои беҳтарин дорам боре ки дар ягон ҷо нестай марамад страничкашон отметид мекунам бидроен кати худаш гап занен дар бораи нарх навош ё ки биёен аз наздик бороша як буракак бинед хитон мефаҳмед сифатша. Нигоҳ кунед духтаро бе гуфтаи маям аллакай духтаракое ки анам хел брендора мепӯшанд медонанд ки и шарф чанд сумай ҳозир тренд рафтестай 600 сомона шарфай бори дубай ира бинед чихо хушручаяй ҳозир чанд расветка дора акция рафтестай парвинашобда 400 сомонӣ кардагиан як бор бо хутон биёен бинен аз наздик ина расветкоша бинен аз анамин чанд расветка омадагиай тамоми намуди куртоотон кати шумо дараҷа расветка меёбен падбор карда мегирен духтаро инамино ҳамаш бори брендай ина марҳамат касоне ки гирифтагиян аз и шарфҳо худшон медонанд ки чӣ хели шарфаю чӣ хели качество дора ва чӣ намуд нарх дошт ози модел бисёрай ма шумода нишон метам
кашкои оригинал тамошобинон нигоҳ кунед. Тамоми моделош омадагиай. Мана марҳамат касседа дар корай. ҳатман Парвинашоб омада як буракак борои навша тамошо кунед. Духтаро нигоҳ кунед. Моделора бинен. Инаи органзои оригиналай 100 чанд? 160 сомон. Мана марҳамат метавонанд ки омада аз наздик бинед. Инаиёям нисои новинкая. Духтаро корои дастӣ рафтагиай. Расветкои беҳад хушрӯ амбрешам омадаям. Намиё амбреям. Ё чанд пулан? 150 сомон. Марҳамат нисаи оригинал тамошобино. Паделка бисёрай эҳтиёт кунен. Мана марҳамат бори оригинал дар кортон бошад. Парвинашоб биёен ё ки нависенша доставкатон кунад. Хатон як бор сифатша муқоиса карда бинен охи. Духтаро борои фасон бисёр дора Парвинашоб. Ман доим навор мегирам. Аллакай муштариҳо медонанд, муштариҳои доимӣ ки чӣ хел буракош хушрӯваю чӣ хел оригиналу камёфтай. Марамат рақамош ҳастай доставка хоҳен нависенша доставкатон куна. 300 сомона пояфзол медонен акция рафтестай Парвинашобда 150 сомон шид. Ина духтаро касе гирифтагай худаш медона ки и чанд сома борай. Марамат ина 150 сомон. Ҳозир чӣ намуд пояфзоле ки ҳастай Парвинашоб акция калон элон кардагай барои ки бори навша қабул кардай. Инора кадомеш ки мисол дутаи сетаи мондагай бовар кунен 50% акция кати дудестай 300 сомона 150 сомон шид. Баъд нигоҳ кунен ина ино подростковияя ай чанд то чанд размерош? Ай 31 то 36 ай. Мана марамат ёра 100 сомон кардаган каблучок шабинен чихо удобничай. И вай ай подростковый размеро. Мана ай моделакам аҷоиб хушрӯй каблучок шамшонтен. Мана нигоҳ кунен падош чихо фасонакай 100 сомон. И модело 100 сомон. Ин чунин духтаракои хушрӯ. Ана ай фасона бинен ва и чанд сомай? 150 сомай. Мана марамат бори Дубай ай ё Туркия ай? Дубай. Мана марҳамат турецки пояфзол дубайский пояфзолои фасон. Ана ина мудаш чанд сомай? Ишам удобни. Ишам 150 сомон шудагай тамошобино. Ира бинен каблукои ҳамира ку ҳис намекунӣ вақте мепӯшӣ ку почада. Я намуд хеле бароҳати хушрӯй астай ки ина мудаш чандай? Ишам 150 сомон. Ана баъдан духтаро дахотиртон бошад ҳами чиз 1200 сомай. 1200 сома борая? Ҳа, и 1000 сомона будай. Нигоҳ кунед. Ду тамондага чанди кади? 700 сомон. Ина ишая 1200 сома. Фақат размери чиз 36 мондагӣ. Ина. Духтаро ина 1200 сомона буд. Ишам 700 сом кади? Ишам 700 сомон кардаги ай духтаро. Вай фақат размери 40 чанд? 36 و 40 мондага. Ина ми размеро мондага. Успет кунед. Ай фақат 37 як тона, 36 200 сомон, ай 400 сомон. Ина ё 400 сома будан 200 сомон шидагай. Марҳамат успет кунед. Борои оригинала 50% акция кати харидорӣ кунед. Ана бадан ин норкошона ман фасонай. Ин норко чанд сом буд ин модел? 650. Ин модел 650 сомон буд. Ба фикр наворои пешам дадидаген. Ина духтаро ҳозир 400 сомон шидагай. 36 37 36 37 мондагай. Марамат успет кунен. Ина каса гирифтаняй успет кунен нависеншона харидорӣ кунен. Инҷа бор бисёр дора. Мана марамат метавонен бо биён аз наздик бинен. Ина ҷада як подписчики мо омада аллакай харидорӣ кардагай ҳам кирта ҳам пояфзол. Аки нишон доданаш мисол мумкин эстай леки аз ма киртаву пояфзоли гирифтагишона нишонтон метим. Окнен чӣ хеле гуфтум ина подписчицаи ма омадагиан анам хеле пояфзоли фасон. Шарфам гирифтен чӣ хеле нағз киртаи вай гирифтагай диден ипеки фасон модели новинкара гирифтагиай куртаи духтаги тайёр шарф баъданам хеле пояфзоло. И ҳамон 150 сома шидагишая? Ҳамон 150 сомона. И кашлекам гирифтен? Вай чӣ хеле нағз поёнтар кунен. Шуруншонтим ини хеле кашлёкошон пояфзол кати комплект рафтистай. Духи хе духию хеле чизакоям оварди ёра бо ман авор нагирифтам. Нигоҳ кунед духиам хеле чизоям дора. Мана марҳамат болиштам гирифтен. Ина нигоҳ кунед тамом. Ина духтаро дидена подписчикои ма чӣ хеле харидорӣ мекунанд барое ки медонанд дастархунам гирифтаген. Иқана тамошобино дӯстони азиз медонен чӣ? Медонем барои чи ин қадар харид мекунанд. Барое ки сифатои бори Парвинашоб зурай. Худаш меёра бора бе паделка. Ҳозир медонен ку паделка чӣ хел бисёрай. Ина марамат метавонен муроҷиат кунен ё ки биёен хитон аз наздик боракоша тамошо кунен харидорӣ кунен. Материал нагирифтен?
گرفتین ماتریال هم گرفتی یا نه تماشا بینم باور کنین نه مرحمت و لباس های مکتبی هم آوردگی ای تورецکی اورигінال بیاین این لباس میگیرین خطون دا میگیرین عروسکو دا میگیرین بیاین خریداری کنین